салом алейкум бародарон, додарон, хоҳарон. хуш омадем бародарои азиз. имрӯз хостам баҳри шумо якчанд мошини фурӯшӣ бо нархи дастрас ба шумо пешкаш кунам. агар ки видео маъқул шавад, бародаро обуна шавед каналда, лайк монед ва фикрҳои худтонро дар таги комментария нависед ва видеоро ба дӯстонтон падилитсия кунед, то ки аз ҳамин корҳои мо бахабар бошанд. каси мошини фурӯшӣ дошта боша, бародаро дар ҳамин номерҳое ки дар рӯи экран аст равон кунед. мо дар видеои оянда иншоаллоҳ мепартоем. барои гузаштани граница аз Москав то Қозоқистон компания мо барои шумо шуморо ба розӣ ки Аллоҳ соҳу саломат бурда ва меорад. шахсое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор доранд метавонанд ба ҳамин номеро занг зананд. агар ки ҳуҷҷатҳоятон ягон мушкилӣ дошта бошанд, компания мо барои шумо кӯмак мекунад. агар шахсое ки аз номи канали беминнат гап зананд, ба онҳо 500 рубл скидка. номеро дар рӯи экран метавонед занг занед. сафари хуш ба шумо хоҳонам. Opel Sedan соли барорияш 1995, мотор 1.6, газ бензин, дар ноҳияи Вахш қарор дорад. документош то моҳи сентябр. номеро дар рӯи экран метавонед занг занед. нархаш 22000 сомонӣ. Opel Vectra соли барорияш 2003 сол, бензин, мотор ДВД, коробка автомат механик, дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. номеро дар рӯи экран метавонед занг занед. Opel Vectra соли барорияш 1996, мотор 1.8, дар ноҳияи ҷайҳун қумсангир қарор дорад. мошин нархаш 12000 сомон. номеро дар рӯи экран метавонед занг занед. Mercedes-Benz соли барорияш 1995, мотор ДВД дизел, дар ноҳияи Хӯросон дар деҳаи Уялӣ қарор дорад. мошин дар ҳолати хеле хуб аст. нархаш 25000 сомонӣ. номеро дар рӯи экран метавонед занг занед. Opel Astra-G соли барорияш 1998, танировкаш бучидага, мотораш 1.6, дар ноҳияи Вахш қарор дорад. нархаш 35000 сомон. номеро дар рӯи экран. автомашина газ 53 бензовоз, 3 тонаҳа, 7 баллони пачка дорад. нархаш 20000 сомон. дар ноҳияи Муъминобод қарор дорад. ба мошини майда алиш мешавад. номеро дар рӯи экран. ВАЗ 2107 соли барорияш 1999, бензин, дар шаҳри Москва дар Калужский област қарор дорад. мошин дар ҳолати хеле хуб аст. номерош дар рӯи экран. нархаш 40000 рубли русӣ. Opel Vectra S соли барорияш 2002 сол, мотор ДВД бензин, соли гузашта вагон гирифтагиан, пробегаш 180000. мошин дар ноҳияи Хӯросон қарор дорад. алиш мешавад дар наздикиҳои шаҳри Душанбе хона ё замин. нархаш 45000 сомонӣ. номеро дар рӯи экран метавонед занг занед. Opel Хаҷибек соли барорияш 1995, мотор 1.6, газ бензин, нархаш 22000 сомон. документ надорад. номеро дар рӯи экран. мошин дар ноҳияи Вахш қарор дорад. як бародармон хоҳиш кард ки Mercedes-Benz компрессора бинем. ина марҳамат. соли барорияш 2001, газ бензин, коробка автомат, мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. нархаш 45000 сомон. номерош дар рӯи экран метавонед занг занед. Hyundai Starex соли барорияш 2000 сол, мотор D дизел, мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. номерош дар рӯи экран.
нархш 28000 сомонӣ. Kia Optima соли барориаш 2011 сол, газ, бензин, коробка автомат, нархш 94000 сомон. ماشین در حالت خیلی خوب قرار دارد. نمرش در روی اکران می توانید زنگ زنید. اوپل خجیبک سال براریش 1995 موتور 1.6 گاز بنزین. ماشین در حالت خیلی خوب قرار دارد. نرخش 31000 سومانی. نمره در روی اکران می توانید زنگ زنید. اوپل سیدان سال براریش 1995 موتور 1.6 بنزین. ماشین در حالت خیلی خوب قرار دارد. коробка مکانیک. نرخش 20000 سومانی. نمرش در روی اکران می توانید زنگ زنید. دایو لاستی سال براریش 2007 سال موتور 1.6 گاز بنزین. ماشین در حالت خیلی خوب قرار دارد. 6 ماه دیگه تنیروفکش موندگی. نرخش 40000 سومانی. نمره کران می توانید زنگ زنید. اوپل کاروان سال براریش 2001 موتور 1.6 گاز بنزین در شهر کلوب قرار دارد. نرخش 29000 سومون. نمره در روی اکران می توانید زنگ زنید. و از همه خواهش کسی که همین مرد را میشناسد به آن رسانید که در ایرپورت دمدیدوف سومکه همین مرد با یک برادر ما ایواز شده. احترامانه خواهش میکنیم که اگر کسی که همین را بشناسه به همون رساند که به همین نمره زنگ زنند و آمده سومکه خود را گیرند و آن سومکه را برگردانند. التماس از همه برادرای تاجیک.